салом алейкум дӯстон бародарон, хуш омадед ба канал. Бародарони азиз, гови карпат шведи фурӯшӣ бидай. 8 моҳа биғиз. Дитта зоидаге бизоя сеимш мешава. Адрес суроға шаҳри Бохтар. Дар шаҳри Бохтар пештара ном Қурғонтепа ҷойгир мебошад. 8 моҳа биғиз, дитта зоидаге бизоя сеимш мешава. Айнавор набре мо дандонаша нишон метем. Нархиш 11000. боз муомила дар ина пишт арқаи мол на халташ ё ақлиш да задан хеле программа шонда нест, моли аҳли ё ших шурай. бози мо дандонаша нишон метем. ина дандонаш ина бародара дандонаш белвория. дитта зоидаге бизоя сеимш мешава. тоза карпат швед. ина пушти параш. Шонма. боқи сарбаланду хонаобод бошед.